сайри олам. нигоҳе ба мавзеъҳои таърихии ҷаҳон. сайри олам. назаре ба фарҳанг, тамаддун ва маданияти волои инсоният. сайри олам. тамошои манзараҳои дилфиреби сайёра. сайри олам. нигоҳе ба табиати афсункору мавзеъҳои ғайриоддӣ. сайри олам. муҳаббат, самимият ва дӯстиву рафоқат. сайри олам. назаре ба умқи таърихи башарият. ин ҳамаро дар барномаи сайри олам ҳар рӯзи душанбе бо меҳрона разоқзода аз радиои тоҷикистон пазиро бошед. салому дуруди пур аз меҳру самимият ба кулли шунавандагони ҳамешагии радиои тоҷикистон. нашри навбатии барномаи сайри олам аст. манзури якояки шумо. оё фикр кардаед ки барои чӣ одамон сайёҳат карданро зиёд дӯст медоранд? албатта охир сайёҳат кардан на танҳо ба мамлакатҳо ва ҷойҳои дурдаст сафар кардан аст, балки худро тағйир додан, дигаргун шудан, аз корҳои ҳаррӯза танаффус кардан, мушкилоту нигарониро дур намудану ҳаёти худро аз нав арзёбӣ кардан аст. воқеан шунавандагони гиромӣ, ҳангоми саёҳат комилан истироҳат кардан, кушодан ва ба тартиб андохтани фикру андешаҳо имконпазир аст. аз ҳамин лиҳоз бо мақсади лаҳзае фараҳ бахшидан ба шумо тасмим гирифтаем, то дар барномаи имрӯзаамон ба кишвари Лаҳистон сафар намоем. ҷумҳурии Лаҳистон кишваре дар Аврупои Шарқӣ мебошад. пойтахташ шаҳри машҳуру сераҳолии Варшава аст. он яке аз кишварҳои сермиллати ҷаҳон буда бо Украина, Литва, Беларус, Словакия, Чехия ва Олмону Русия марзи заминӣ дорад. дар шимол ин кишварро баҳри Балтика иҳота кардааст. забони расмии мамлакат забони лаҳӣ буда, илова бар ин дар ин ҷо бо забонҳои англисӣ, олмонӣ, русӣ ва фаронсавӣ низ ҳарф мезананд. масоҳати кишвар 312,679 километри мураббаъ буда, аҳолияш 36,6 миллион нафар мебошад. воҳиди пулияш зулоти Лаҳистон аст. шаҳрҳои калонтаринаш бошад Лодз, Краков, Вроцлав, Познан ва Гнанск мебошанд. бахши маълумоти аҷиб. Лаҳистон аз рӯи масоҳат дар байни кишварҳои Аврупо ҷойи нуҳум ва дар байни кишварҳои ҷаҳон ҷойи 69-ро ишғол мекунад. тақрибан 35% лаҳистониҳо дар хориҷа зиндагӣ мекунанд. ҷамъиятҳои калони лаҳистони забон дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Канада, Британияи Кабир, Олмон, Австралия, Бразилия ва Аргентина сукунат доранд. мунаҷҷими лаҳистонӣ Николай Коперник аввалин касе буд, ки гуфт замин маркази коинот нест. мунаҷҷими дигари ин кишвар Йоганнес Хевелиус аввалин шуда харитаи дақиқи моҳро офаридааст. дар байни забонҳои славянӣ забони лаҳистонӣ аз рӯи шумораи истифодабарандагон пас аз забони русӣ дар ҷои дуюм меистад. Лаҳистон бузургтарин содиркунандаи санги қиматбаҳои янтар дар ҷаҳон аст. ин кишвар аз замонҳои қадим бо янтарҳои худ машҳур буд, ки дар тӯли зиёда аз 1000 сол ин санги қиматбаҳо аз баҳри Балтика ба соҳили Арктида интиқол дода мешуд. яке аз кӯҳантарин конҳои намаки ҷаҳон дар Лаҳистон ҷойгир аст, ки он соли 1978 ба рӯйхати мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО дохил карда шудааст. оё медонед, ки Лаҳистон аз рӯи содироти мониторҳо ва проекторҳо дар Иттиҳоди Аврупо ҷойи якумро ишғол мекунад. тақрибан 90% телевизорҳо ва мониторҳои Аврупо маҳз дар Лаҳистон истеҳсол мешаванд. ин кишвар инчунин аз бузургтарин истеҳсолкунандагони автобус дар Иттиҳоди Аврупо мебошад. ширкати лаҳистонии Соларис дар бозори автобусҳои аврупоӣ ҷойи аввалро ишғол мекунад. дар остарин дарёи Лаҳистон дарёи
Висла аст, ки дарозии он зиёда аз 1000 километрро ташкил медиҳад. кӯтоҳтарин дарёи Лаҳистон бошад дарёи Кленовница аст, ки дарозии он ҳамагӣ ба 550 метр баробар аст. Лаҳистон аввалин давлат дар Аврупо ва дуюмин давлат пас аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ҷаҳон буд, ки конститутсияро ба даст овард. рӯзи конститутсия дар ин кишвар 3 май ҷашн гирифта мешавад. нахустин пойтахти кишвари Лаҳистон шаҳри Гнезно буд. дар шаҳри Варшава тангтарин хонаи ҷаҳон мавҷуд аст. паҳнои утоқҳои ин хона аз 152 то 92 сантиметр мебошад. шаҳрвандони Лаҳистон нисбат ба дигар кишварҳои узви Иттиҳоди Аврупо зудтар издивоҷ мекунанд. ба ҳисоби миёна занҳо дар 24-солагӣ ва мардон дар 26-солагӣ инҷо оиладор мешаванд. дар тӯли таърих лаҳистониҳо 17 маротиба ҷоизаи Нобелро ба даст оварданд. оё медонистед, ки дар Лаҳистон танҳо як биёбон мавҷуд аст? номи ин биёбон бошад Бледовска мебошад. машҳуртарин варзиш дар ин кишвар футбол ба ҳисоб меравад. Варшава пойтахти Лаҳистон давоми ҷанги дуюми ҷаҳонӣ пурра хароб шуда буд ва пас аз ҷанг он аз сифр барқарор карда шуд. дар шаҳри Варшава кӯчае бо номи Винни-Пух мавҷуд аст. тақрибан 3/1 тамоми қаламрави Лаҳистонро ҷангалҳо ишғол мекунанд. чароғи карасиниро дар миёнаи асри 19 муҳандиси лаҳистонӣ Игнасий Лукасевич ихтироъ кардааст. забони лаҳистонӣ бо сабаби грамматикаи мураккаб, фонетика ва калимасозиаш яке аз душвортарин забонҳои дунё ба ҳисоб меравад. бахши сайре дар сайёраи Замин. қасри Мариенбург. дар шимоли Лаҳистон дар канори дарёи Ногат ёдгории бузурги асри миёнагӣ қасри Мариенбург қад афрохтааст. ин қасри машҳурро соли 1274 ҳамчун қалъаи мудофиа ва пойгоҳи асосӣ бунёд карданд. Мариенбург бо меъмории аҷиби хеш дар кишвар фарқкунанда аст. он пурра аз хиш сохта шуда бузургтарин қасри хиштии ҷаҳон ҳисоб мешавад. таҳрбандии қаср 3 сатҳро дар бар мегирад. қасри боло ҳамчун маъбад ва ҷойгоҳи муқаддас, қасри миёна барои зиндагии ашрофон ва қасри поён барои муҳофизон ва устоҳо хизмат мекард. масоҳати умумияш тақрибан 143 аз 1591 километри мураббаъро ташкил медиҳад, ки аз бузургии ин сохтумони таърихӣ шаҳодат медиҳад. таърихи қасри Мариенбург сарчашмаи шукӯҳу шаҳомати он аст. дар асри 15 ин қаср ба давлати Лаҳистон гузашт ва аз ҷониби шоҳони лаҳистонӣ ҳамчун макони истироҳату баргузории ҷаласаҳо истифода шуд. бо вуҷуди зарари ҷиддие, ки дар ҷанги дуюми ҷаҳонӣ ба қаср расид, онро баъдан аз нав барқарор карданд ва то кунун шакли аввалаашро иваз накардаанд. имрӯз қасри Мариенбург ҳамчун осорхона хизмат мекунад ва соли 1997 ба феҳристи мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО ворид шудааст. сайёҳон метавонанд бо намоишгоҳҳои гуногуни осорхона шинос шаванд, ки аз силоҳҳои асримиёнагӣ то асарҳои ҳунарии нодирро дар бар мегирад. ин ёдгории сайёҳонро ба ҷаҳоне мебарад, ки дар он шукӯҳи гузашта бо зебоии фарҳанг муттаҳид мешавад. кони намаки величка. ин кони намак дар шаҳраки хурдакаки Величка дар наздикии шаҳри Кракови Лаҳистон ҷойгир аст. он яке аз ёдгориҳои нодир ва афсонавии ҷаҳон мебошад. кони намаки Величка таърихи беш аз 700 сола дорад ва он на танҳо як макони истихроҷи намак, балки осорхонаи зеризаминӣ ва шоҳасари санъат мебошад. хусусияти ҷолиби ин макон дар он аст, ки ин ҷо қариб ҳама чиз аз намак сохта шудааст. муҷассамаҳо, дарахтони ороишӣ ва ҳатто чароғҳо. кони Величка дар асри 13 ҳамчун макони истихроҷи намак таъсис ёфтааст. дар давоми солҳо дар дохили он садҳо километр роҳравҳо, толорҳои калони зеризаминӣ,
калисоҳо ва утоқҳои гуногуни аз намак сохта шуда бунёд шудааст. масофаи умумии роҳравҳо тақрибан 300 километрро ташкил медиҳад, гарчанде барои сайёҳон танҳо 3,5 километри он дастрас аст. дар дохили кон инчунин кӯлҳо мавҷуд аст, ки ба ин макон зебоии дучанд зам мекунанд. муҷассамаи мунаҷҷими машҳур Николай Коперник дар палатаи махсуси кони мазкур гузошта шудааст, ки он ба муносибати 500-солагии рӯзи таваллуди ӯ бунёд шудааст. кони намаки величка яке аз маъданҳои камшумор дар ҷаҳон аст, ки аз асрҳои миёна то ба имрӯз пайваста фаъолият мекунад. он соли 1978 ба феҳристи мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО ворид шудааст. ин макони ҳайратангезро ҳамасола ҳудуди 1 миллион сайёҳ дидан мекунанд. кони величка на танҳо як макони тарихӣ, балки рамзи эҷодиёти инсон аст. он як шоҳасарест, ки нишон медиҳад чӣ гуна инсон метавонад захираҳои табииро ба шоҳкории санъат табдил диҳад. сомиёни гиромӣ, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи сайри олам. дар таҳияи барнома саҳм доштем. муҳаррир ва ровӣ Меҳрона Разоқзода, коргардон Илҳом Кенҷаев. бо таманнои хонаободиву тансиҳатии шумо хайр.